салом дӯстон, дар навори имрӯза мо мехоҳем аз навбариҳои ширкати автоваз барои шумо маълумот диҳем. Ширкати автоваз метавонад дар соли 2020 ва дар соли 2021 як модели нави дигарро дар ширкат илова кунанд. Ба ин модели мошин номгузорӣ шудааст бо номи Lada Quiesta ва мутахассисон ба он назаранд ки агар мошин аз хатти конвейер берун шавад, ин аввалин мошини варзишии Русия хоҳад буд, ки метавонад бо мошинҳои трендӣ ба монанди Ferrari ва Lamborghini рақобат кунанд. Зоҳиран он ба Bugatti ва Lada Vesta-и машҳур монанд аст. арзиши тахминии мошин ва таҷҳизотҳои техникие ки дар он насб шудааст ҳанӯзам маълум нест, аммо ба гуфтаи намояндагони ин ширкат, агар мошин ба истеҳсолот ворид шавад, он назар ба Ferrari ва Lamborghini ба таври назаррас фарқ мекунад, ки ин ба он имкон медиҳад ки ба тамғаҳои рушдёбанда рақобат кунад, на танҳо дар Русия, балки дар бозори байналмилалӣ ҳам метавонад рақобат кунад. тарроҳи ин мошин Вячеслав Александров аст. Ба гуфтаи коршиносон, ба гуфтаи намояндагони ин ширкат, ин мошин ҳатман дар соли 2020 ё ин ки дар соли 2021 ҳатман ба намоиш гузошта мешавад. ва бародару шумо оиди ин мошин чӣ гуфтанӣ доред ва фикрятонро дар комментария ҳатман нависонед ва лайкҳои худатонро дариғ надоред. агар навор ба шумо маъқул шавад ва мо ҳама рӯза оиди ҳар навбарие ки аз кадом ширкате ки бошад барои шумо пешниҳод мекунем, дастгирӣ кунем ва мо ҳам дар хизмати шумо ҳастем.